ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Меҳмонони азиз ҳамаи шуморо ба студии телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям ва мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем мавсими сармо ва таъсири он ба саломатии инсон унвон гирифтааст. Одатан тирамоҳу зимистонро хуруҷи бемориҳои роҳи нафас ё худ мавсими шамолкашӣ ҳам мегӯянд. Дар шароити пандемия одамоне ки шамол кашиданд ё худ ба мазмуни дигар грипп шуданд ба гурӯҳи осебпазир шомил гардиданашон мумкин аст. То куҷо ин гуфтаҳои мо ба воқеият наздик аст ва чӣ тавр шамолкашии мавсимиро аз COVID-19 фарқ кунем? Бо кадом роҳ худро дар фасли сармо аз шамолкашӣ эҳтиёт кунем? Барои пешгирии бемориҳои сироятӣ кадом чораҳоро бояд андешид ва аз ҳама муҳимаш чаро рӯзҳои охир бемории роҳи нафас байни кӯдакон меафзояд? Нишонаи ин беморӣ кадомҳоянд? Инак барои посух ба ин саволҳо мо мутахассисонро ба барнома даъват намудем, бо онҳо суҳбатро оғоз менамоем ва пеш аз ҳама ман бисёр мехостам ки ба саволи охирони барнома ки вобаста ба кӯдакон аст ҷавоб гирифта бошам. Аввал аз шумо мепурсем. Марҳамат. Хуб, суҳбат бо шумо сар шавад, ҳоҷи бобо. Шумо ҳам шунида истодаед ки вақтҳои охир кӯдакон бисёр хуб бо бемории шадиди роҳи нафас, шамолкашӣ ё худ грипп ба духтурон муроҷиат карда истоданд? Маълима, ин саволи хуб додед. Барои он ки инсон аз ҳолати баҳорӣ ба ҳолати тирамоҳию зимистонӣ тайёр шавад, бояд ҳамин вазъиятро ҳис кунад, дарк кунад. бисёри бемориҳо он вақт хуруҷ мекунанд ки ҳамин табиат аз зимистон ё баҳор ба мебурад ё аз баҳор зимистон мегардад. бисёриҳо бепарво бачаҳо ба кавшҳои нағз гирон наметиҳанд. Якум ҳамин почуқашон ки хуну хӯрд шамол мекашанд. Инчунин сару либос биҳам эътибор наметиҳанд. ҳамун сари либоса хуб кунанд, сали як қават изофатар кунанд. ман ҳоли бисёри вақт хонангиҳо ба мегӯям ки ҳамин боду ҳаво масалан чӣ қадар ки тағйир ёфта истад, ҳам ба муносиб либос пӯшиданд. ҳозир мана интернет ҳам мегӯяд, телевизор ҳам шабу рӯз мана ҳамин обу ҳаво пешгӯӣ шуда истодааст ва вобаста ба он мо ҳатман бояд даври намӣ ҳаст, даври хушка, ҳамин ба бачаҳоя умуман калонсолое ҳам худашон ҳамун градус ба яъне температури ҳаво ниво кара мутобиқ кунанд. бисёр хуб. Акнун ба ман бигӯед, шумо ҳам шунида истодаед ки вақтҳои охир бисёр кӯдакон бемор шуда истоданд ва духтурони оилавӣ муроҷиат мекунанд, марказҳои саломатии минтақаи зисташон ё ин ки ба беморхонаи бачагона муроҷиат карда истоданд. Маслан шумо ҳам дар гирду атрофи ҳамин маҳаллаи худ ҳамсояҳо доред, хешу табор доред, мешунавед? ҳоли чӣ хеле ки гуфтем, баъзеҳо хаёл мекунанд ки ин тағйироти иқлим ба онҳо таъсирот намерасонад. хаёл доранд ки ҳамин ҳолат ки мактаб меранд ё ҳамин ҳолат ки бозӣ мебуранд, вақте ки таб мекунанд сонияи баъд муроҷиат мекунанд. аксарият мегӯянд ки мавҷи чоруми ҳамин пандемияи COVID-19 ин кӯдаконро фаро гирифта истааст. Ба ҳамин андеша бовар мекунед? ба фикри ман ин андеша хато. шахсан фикри худам дар ҳақиқат рӯзҳои охир бисёр дар муассисаи саломатии шаҳрҳо инчунин дар беморхонаи клиники вилояти суғд бисёр муроҷиатҳои кӯдакони бисёр хурдсолҳо то синни мактаби, синни хурдсолӣ бисёр бо муроҷиат мекунанд бо шикоятҳои тасфи баланд, ҳарорати баланд, бо гулӯдардӣ, нооромӣ, беқарорӣ ва он ҳамин он аломатҳои клиникаҳое ки бемории роҳи нафас ҳаст дар ҳамоно қайд карда мешавад. Дар ҳақиқат бисёр муроҷиатноки бисёр ҳастанд ва фикри шахсии ман чорум ва мавҷи чоруми ковид бо кӯдакон аст. ин танҳо як хуб бемории мавсими шамолкашии мавсими аст. дар солҳои пеш ҳам дар ҳамин мавсими сол ҳамихи муроҷиатноки буданд. ба ҳар ҳол то ба ин дараҷа бисёр несту, аммо муроҷиатноки буданд. хуб, фаҳмо, ташаккур. Анакун духтур, шумо бевосита бо ин гуна кӯдакон сару кор мегиред дар таҷрибаи кории худ ва воқеан ҳам ин андешаҳоро тасдиқ карда метавонед ки вақтҳои охир кӯдакон бо анамон аломатҳои дарди гулӯ, таби баланд ё худ дарунравию қайкунӣ хуб ба қайд гирифта шуда истоданд? албатта ин нишонаҳое ки ҳозир дар инҷо таъкид карда гуфтед, дар фасли сармои ҳавои сол ин дар саршавии тирамоҳ оғози зимистон мобайни табибон як масъалаи ҷиддӣ пайдо мешавад. ин беморшавии кӯдакон, зиёдшавии беморшавии кӯдакон, алахусус бемориҳои шадиди роҳи нафас.
айни ҳол чун ҳар масъола миқдори беморони кӯдаконе ки барои табобат ё барои маслиҳат ба мо муроҷиат мекунанд зиёдтар шудагӣ ин вобаста бо сард шудани ҳаво ва ҳамин оварда мерасонад ба пастшавии маҳсунияти роҳҳои нафас. аз ҳамин сабаб дар байни кӯдакон зиёдтар шавии беморшавӣ бо сироятҳои шадиди роҳи нафас дида мешавад. ин ҳама сола вуҷуд дорад. вуҷуд дорад, ҳама сола вуҷуд дорад. ин бемории мавсимӣ аст, лекин назар ба хуб мавсими соли гузашта имсол кӯдакон зиёдтар ин ҳолатро аз чӣ медонед? сабаб чист? ин ҳам бошад камтар ба фикри ман муносибати падару модар ба саломати кӯдак зиёдтар шудагӣ баъд аз ҳамин саршавии бемориҳои сироятӣ ки дар тамоми дунё авҷ гирифта буд, падару модарон ба саломати кӯдак зиёдтар аҳамият медодагӣ шуданд. ин боз аз зиёдшавии аҳолӣ вобастагӣ дорад. аҳоли мо ҳамасола зиёд шуда истодааст. аз ҳамин сабаб кӯдакҳо ҳам бисёр ба мо муроҷиат мекунанд. хуб фаҳмо, ташаккур. пеш аз он ки ба хуб беморхонаи кӯдакона баранд, ба худи шумоён низ муроҷиат мешавад? ҳатман ка албатта ҳоло хеле зиёд шуда истодааст муроҷиатноки бо бемории кӯдакон. мо лекин дақиқ гуфта наметавонем ки онҳо ба бемории мисол вируси ковид гирифторанд. барои он ки барои ин ташхисро гузаштан ҳатман бояд таҳлили ПЦР бояд супоранд ва аниқ карда метавонанд фақат таҳлил. дар масъалаи зиёдшавии беморӣ, ин бемории мавсимӣ буда ҳамасола дар ин даври саршавии оғози тирамоҳу зимистон беморӣ авҷ мегирад. чӣ хеле ки мо медонем аз таҳлилҳои пеш, бемории зуком низ якчанд тип дорад, намуд дорад ва ҳамасола он тип дигар шуда меистад. ин мо вобаста кардан мумкин аст ки ба ҳамин ҳол ки бемории мавсимӣ, бемории шамолхӯрии кӯдакон зиёд шуда истодааст. ҳатман ин ҳам вобаста ба сардшавии ҳаво, ба масъунияти бадани кӯдакон ва чӣ хеле ки мо медонем ҷамъшавӣ дар як фосиларо на ҳама вақт риоя мекунанд. дар кӯдакистонҳо беморо агар бошанд дар байни кӯдакон, онҳо албатта сироят меёбанд, зеро сироятноки аз якчанд соат, мисол гуфтем то аз 3 соат то 3 рӯз ба ин беморӣ гирифтор шуданаш мумкин. бемории роҳи нафас ин ҳам вобаста ба анатомия, яъне сохти роҳи нафаси кӯдакон ки он ҳоло мукаммал нест. бинобар ҳамин мумкин аст ки онҳо тез ба ин беморӣ гирифтор шаванд, зеро роҳҳои нафаси кӯдакон ҳоло кӯтоҳ ва васеъ мебошад. бинобар ҳамин узвҳои нафаскашӣ тезтар ба ин беморӣ гирифтор шуданаш мумкин. ҳолатҳои анатомӣ гуфта мумкин, ҳолатҳои масъунияти бадан, камхунӣ ба ин оварда мерасонад ва инчунин ҳолатҳои иҷтимоӣ гуфта мумкин, хурду хӯроку тарзи ҳаёту инҳо ҳама вобастагӣ дорад. албатта акнун ҳамин нишонаҳои беморӣ гуфтед ки иваз шуданаш мумкин аст. хуб имсол нишонаҳои ҳамин беморӣ, маслан шамолкашии ҳамин кӯдакон бо кадом бештар нишонаҳо, бо кадом аломатҳо шумо муайян мекунед ки кӯдак воқеан ҳам хуб грипп шудааст ё ин ки намедонам боз дигар бемориҳои шадиди роҳи нафас? бемории шадиди роҳи нафас ки имсол ба мо муроҷиатноки зиёд шуда истодааст ва бисёртар бо аломатҳои баландшавии заҳролудии бадан, яъне қайкунӣ, дарунравӣ ва ҳамчунин баландшавии ҳарорати бадан, сулфа низ ин аломатҳо дар кӯдакон дида истодаем. бинобар ҳамин заҳролудии баданро кӯдакон вазнинтар мегузаронанд алҳол аз калонсолон дида. бинобар ҳамин шумори беморон бо ин аломатҳо зиёд, лекин мо муроҷиатноки онҳоро гуфта наметавонем ки ин бемори ковид аст. чӣ хеле ки ман дар боло қайд кардам, ҳатман ин ташхисро баъди муайян намудани ПЦР мо монда метавонем. ҳатман. ва ана ҳамин нишонаҳое ки гуфтем, инҷо бисёр дуруст гуфтед, воқеан ҳам муайян мекунад таҳлилҳо, аммо ана ҳамин нишонаҳоро дар хуб бемории сироятии коронавирус ҳам мушоҳида кардан мумкин аст? он нишонаҳое ки инҷо гуфта шуд албатта қисман мушоҳида кардан мумкин аст, лекин бемории COVID-19 ғайр аз ин нишонаҳо боз нишонаҳои ба худ хосро дорад. хуб ғайр аз он ин дарднокӣ дар қафаси сина, дарди сар бисёртар аз ҳисоби ки беморон касб мекунанд, аломатҳои заҳролудии бадан бисёр баланд мешавад, аз ҳисоби ҳамин дарди сар ҳам. ғайр аз ин дарди
дарди қафаси сина бисёртар ба бемориҳои COVID-19 хос аст, лекин дар бемороне ки мавсимӣ аст на он қадар хос. лекин дар кӯдакое ки мо ҳозир мушоҳида кардосем, нишонаҳои COVID-19 на он қадар вохӯрад, лекин андаки таскунӣ ва бемадорӣ ва дардисаре ки дар бемориҳои COVID-19 ҳам вохӯрда мумкин аст, ҳамин нишонаҳо мушоҳида карда мумкин. лекин инро мо намегӯем ки ин бемории COVID-19. барои он ки мувофиқи тадқиқотҳои олимо ҳамин чизро муайян кардаанд ки дар кӯдакҳо ҳуҷайраҳое ки вобаста, яъне тропнес мегӯянд, вобаста бо ҳамин COVID-19 метавонад дар он ҷо дохил шуда бемориро ба авҷ биёрад. ин хел ҳуҷайраҳо дар кӯдакон на он қадар афзоиш ёфтааст. ин ҳуҷайраҳо сол то сол баъд аз солҳои одам ташаккул меёбад, баъд аз соли 18-20 сола ин нишонаҳандҳо бисёртар баланд мешавад. барои ҳамин бемории COVID-19 бисёртар дар шахсони аз 15-16 сола боло мушоҳида шудаш мумкин. як ҳолати аҷоиб духтур нигоҳ кунед, кӯдаки то 2 сола маслан вай гуфта наметавонад ки қафаси синаи вай дард мекунад, сараш дард мекунад. хоб инҷо гуфтанд ки хоб бо ПЦР тест маслан муайян кардан мумкин аст ки вай бемории сироитии COVID-19 аст ё ин ки маслан шамолкашии мавсимӣ аст. пас боз бо кадомро чӣ хел муайян мекунед ҳамин кӯдак ки воқеан ин олимо тасдиқ карда шуда ки кӯдакони то 5 сола ҳатто бемор намешаванд ва ҳам ба ҳо паҳнкунандаи ин вирус шуда наметавонанд. фақат кӯдакони аз 5-6 сола боло метавонанд паҳнкунандаи ин сироят бошанд, лекин то 5 сола шуда наметавонанд. то 12 сола 14 сола ҳам ба ҳо бемории COVID-19 гарчанде паҳнкунанда шуда тавонанд ҳам бемор шуданашон имконияташ бениҳоят паст аст. аз ҳисоби ҳамин кӯдакон барои гирифтор шудани ба COVID-19 бениҳоят ваҳои талаботҳои худро дорад. зеро ки баъзе нишондиҳанда баъзе ҳуҷайраҳое ки организми онҳо ҳаст пурра афзоиш ва ҷобаҷогузорӣ нашудааст. дар кадом ҳолат бештар кӯдаконро ба беморхона бистарӣ мекунед? хуб дар кадом ҳолат онҳоро шумо қабул мекунед? бештар бо чӣ хел аломатҳо назди шумо меоянд? ба мо агар дар кӯдак оризаҳо дошта бошад, масалан ташаннуҷи мушакҳо дида шавад, нафастангӣ дида шавад, кам обӣ бадан дида шавад, бояд ҳатман ба беморхона бистарӣ гардад. дар дигар ҳолатҳо ин бемориҳои мавсимӣ идорашаванда аст, онҳо бояд дар ҷои истиқомат дар таҳти назорати табиби оилавӣ муолиҷа гиранд. аломатҳое ки оризаҳое ки аллакай пайдо шудааст, инро онҳо бояд ҳатман бо ин оризаҳо ба беморхона равона кунанд. хуб имрӯз дар таҷрибаи кории шумоён ҳастанд ҳолатҳое ки масалан волидайн кӯдаки худро шояд ҳамин хел ҳолат мешавад ки шабона баъди соати одатан бисёри беморӣ хуб ҳангоми шаб масалан шабона хуруҷ мекунад. дар ин ҳолат шумо кӯдакро қабул мекунед? шояд вай тасви баланд дорад, тасви баданаш баланд аст. чӣ кор мекунед? дар ин ҳолатҳо дар беморхонаи вилоятӣ бачагона набадорон меистанд. вақте ки кӯдакҳо дар ҳолатҳои вазнин муроҷиат мекунанд, албатта онҳо аз қайди назорат гузашта, агар ориза надошта бошад, ёрдами аввалинашонро мерасонанд ва таҳти назорати табиби оилавӣ ба хона ҷавоб медиҳанд. агар оризаҳо дошта бошад ё ҳолати бемор ниҳоят вазнин бошад ё заҳролудии баданаш баланд нигоҳ дошта шавад, дар муддати 1-1.5 соат онҳоро назорат мекунанд. агар беҳтарӣ дида нашавад, албатта онҳоро бистарӣ карда мешавад. боз як чиз ҳаст ки модарон рӯзи дароз дар хона бо кӯдаки бемор меистанд, лекин ба духтур муроҷиат намекунанд. сабаби онро дар он мебинанд ки падараш набуд, мошин набуд. ҳамин хел сабабҳои иҷтимоӣ ҳам дорад барои бегоҳӣ ба беморхонаи мо муроҷиат карданашон. онҳо дар рӯз ягон дастёр надоранд, барои ҳамин ҳам
ҳарчанд саломатии фарзанд ин волотарин арзиш барои падару модар аст, аммо мутаассифона дигар ҳолатҳои зиндагиро сабаб пеш меоранд ва кӯдакро дертар шояд назди шумо меоранд ва сари вақти ба шумоён чи духтур марҳамат дар кадом ҳолат бештар ба шумо муроҷиат мекунанд? оё ҳастанд масалан ҳолатҳое ки воқеан ҳам сари вақт ба шумо меоранд, кӯдакро муроҷиат мекунанд, ё ин ки аллакай бемориро гузаронда меоранд? албатта ҳамчун духтури оилӣ гуфта метавонам ки худи муроҷиат бо ҳамин бемории шадиди рӯи нафас бисёр шудааст, хусусан дар байни кӯдакон. Инчунин илова кардан мехоҳам ки бемориҳои шадиди рӯиди меъда низ дар байни кӯдакони хурдсол, хусусан аз навзодон сар карда то синни 5-7 сола зиёд шуда истодааст. зеро ки ба мо духтурони оилавӣ бо ҳамин беморӣ муроҷиат мекунанд. даъват ба хона нисбат ба рӯзҳои охир зиёд шуда истодааст ки ҳар рӯз даъват ба хона зиёд, хусусан дар байни кӯдакон, ҳам шадиди рӯиди меъда, илтиёби шадиди рӯиди меъда ва ҳам бемори шадиди рӯи нафас ки бо ҳам таби баланд кади ҳамин нафастангӣ баъзан бисёр ҳолатҳои вазнин кади ҳам муроҷиат мекунанд. албатта инҷанда ваи падару модар ҳисси падару модар зиёд мебошад. албатта вақте ки он падару модар вақте ки кӯдакро аз сари вақт ба духтур муроҷиат мекунад ё ин ки даъват ба хона духтурро ҷиғ мезанаду табобаташро сари вақт мегирад, беҳтар шуда меравад. лекин баъзан ҳолатҳо мешавад ки 2 рӯз 3 рӯз таби баландкади кӯдак дар хона ҳаст, лекин худмуолиҷа роҳ метиҳанд, лекин вай ба табобати худмуолиҷакунӣ роҳ метиҳанду духтурро ба хона даъват намекунанд. ин ҳолатҳое ҳам ҳаст ки ба оризаҳои ҳамин бемори шадиди рӯи нафас, нафастангӣ ё ин ки баъзан мешавад бо сударӣ, яъне ихтилоҷи мушакҳо низ дида мешавад ки инро мо албатта ба беморхонаи бачагони клиникавӣ рохат дода барои бистарӣ рохат медиҳем. агар оризаҳои хатарнок барои кӯдак бошад, рохат дода метавонем. лекин агар дар ҳолатҳое ки масалан кӯдак ҳолаташ нисбатан қаноатбахш, чой нӯшида метавонад, табаш на он қадар субфибрилӣ 37-35 то 38 мо дар хона табобат мекунем, лекин назорат албатта аз тарафи духтури оилавӣ шуда метавонад. ҳам аз тарафи духтури оилавӣ ва ҳам ҳамшираи ҳамин минтақавӣ бояд ки сари вақт вайра ҳамин кӯдака хабар гирад, ҳам духтури оилавӣ ва ҳам ҳамшира хабар гирифта аз ҳоли ва ин кӯдак бо хабар шунаш дар кор. хуб, мо бештар дар бораи кӯдакон гуфтем. акнун калонсолон чи масалан ҳамин мавсими сармо ба саломатии худи бевосита инсон калонсолон чӣ хел таъсиргузор шуданаш мумкин аст? онҳо якумаш ки худашонро изоляция, яъне ки дар алоҳидагӣ ҷудо намекунанд ва мегарданд ба корхонаҳои давлатӣ ё ин ки корхонаҳои шахсӣ меранд. мисол онҳо масалан ман худам шахсан дидам ки ҳамон дорандаи COVID-19 ҳамон худи бемор дар ҳамин нақлиёт буд. ман худам варақаи корношеми кушодагӣ будам. ин бемор вақте ки ман даъват ба хона мерафтам, ин шахса ҳамин худи COVID-19 кади дар нақлиёт дидам. баъд нагуфтед ки охир ҷавобгарӣ дорад ин рафтори? ман гуфтам ки шумо инҷа чӣ кор шуд, шумо COVID-19 доред ва бениқоб будан ин шахси бемор. бин албатта ман дар ҳаяҷон будам ва ба ин шахс дарафтам барои чи шумо ман варақаи корношеми кушодагӣ шумо ва дорандаи COVID-19, лекин ин шахс дар нақлиёт. я гуфтам мо як вайба рафтосем, ҳамин ким нишаста ваи худошон зоду рӯзми ким чихе ваёшон будааст, ҳам ба рафтосем гуфтан дар ҳаяҷон мондам. ин ҳодисаҳо ҳаст дар байни калонсолон. ина ман кун вайка наметавонам, лекин ҳаст намихе ҳодисаҳо мо дидостем. мутаассифона анакун вазъ албатта ин мавзӯи сироят шуда метавонад ва албатта ин беморӣ паҳн мешавад. аз эпидемиологии ҳамин хуб шаҳрро чӣ хел арзёбӣ мекунед имрӯз? чӣ хел ки ба ҳамагон маълум аст, давоми чанд ҳафтаи охир мешавад ки боз аз ба қайдгирии такрории бемории COVID-19 дар ҳудуди шаҳри Хоҷанд ва умуман дар вилоят ба назар мерасад. ин ҳам яке аз сабабҳои асосии чунин ҳолат ин чӣ хеле ки ба ҳама маълум аст, даромад ва бомадаки воридшавии шаҳрвандон аз кишварҳо мана тавассути фурудгоҳҳо, тавассути гузаргоҳҳои сарҳадӣ хеле зиёд дар як шабона рӯз миқдори зиёдро ташкил медиҳад. ин ҳам имконият медиҳад ки яъне ки интиқоли беморӣ аз як минтақа ба минтақаи дигар ворид шавад. хуб, ин як сабаб. вазъи обу ҳаво чӣ таъсиргузор шуда метавонад, масалан аз гарм ба хунук ё аз сармо? агар мо худи ба бемории ковид агар дар назар агар доштага бошем, ин танҳо ҳангоми бо шахси бемор дар алоқа шудан метавонад ки одам ба ин беморӣ гирифтор шавад ва ин бо даҳои гуфтем метавонад ки ба дигар бемории роҳҳои нафас хеле ки гуфта гузаштан дар боло ба ин бемориҳо гирифтор шавад. ва
мана чихеле ки ба маълум дар федератсияи россия мегӯям дар як шабонарӯз нигоҳ кунед то 47,000 одаме ки ба беморӣ гирифтор мешавад ва даромад ва баромад махсусан шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ба ин кишвар хеле алоқаи зишт дорад ки чӣ қадар мардуми мо ба ҳам муҳоҷират мераванд имрӯзҳо чӣ қадар ворид шуда истоданд. ин ҳатман ки боис мешавад ки беморӣ тавассути ин нафарҳо ба шаҳр ба кишвари мо ворид шавад ва буд ҳолатое ки мо ба қайд гирифтем ки махсус шаҳрвандое ки аз федератсияи русия ба тоҷикистон ворид шуданд ҳамон шахсон пас аз ворид шудан муддати пас аз 2-3 рӯзи воридшавӣ ки дар онҳо аломатҳо пайдо шудааст ва онҳо ки ба беморӣ гирифтор шуданд ин ки аз он шаҳодат медиҳад ки онҳо ки беморро аз ҳамон кишвар ба кишвари мо интиқол доданд ва чунин нафарҳо имрӯзҳо хеле зиёд ҳастанд. Бинобар ин мана чихеле ки гуфта гузаштанд духтурон дар боло имрӯз мардум хеле фориғбол шуданд. мо медонем ки ягона роҳи пешгирӣ ин ниқоб аст. ҳоло ягон нафар ё ки ягон ситоди ҷумҳуриявӣ то имрӯз фаъолият намуда истодааст ва ягон ҳамон чораҳое ки пешниҳод карда буд ҳоло рад кардагӣ нест. ҳамон пӯшидани ниқоб, масофаи иҷтимоӣ ва дигар чораҳое ки пешбинӣ шудааст ва мутаассифона имрӯз хеле мардум аз ин чиз ки дур шуданд аз он сабаб ки онҳо фикр мекунанд ки дигар беморӣ нест. мардум ҳамарӯза тавассути интернетҳо, тавассути телевизионҳо дида истоданд ки дигар кишварҳои сайёра дар кадом ҳолат қарор доранд ва ин ҳам ба мо имконият ҳаст, имконияти воридшавӣ ё ки имконияти ба вуҷуд омадани чунин ҳолат ба мо низ мушоҳида мешавад. дуюм ҳолате ки ба қайдгирии беморӣ ки дар мо ки зиёд ба назар мерасад, масалан сатҳи фарогирии иммунизатсия нисбат ба дигар минтақаҳои ҷумҳуригим дар шаҳри мо хеле ва дар сатҳи на он қадар баланд ки ба назар мерасад. танҳо 47%-ро мо дар ҳудуди шаҳри хуҷанд агар гирем иммунизатсия кардем ки ин хеле ки фоизи қаноат бо ҳамроҳии табибони олавӣ ҳатто ба ҳамон дар ба дари хонаи мардум гашта тамоми чораҳои пешгирӣ чораҳои кори фаҳмонда гузарондем. мутаассифона онҳо аз ҳамин гирифтани ваксина рад карданд ки ин ҳам оқибат мана ба дуюм бора сеюм бора ба қайдгирии беморӣ шуда метавонад. ва нигоҳ кунед ки вақте ки мардум чихеле гуфта гузаштанд кӯдакашон бемор мешавад ё дигар проблемадор ки мешаванд дарҳол мебаранд назди духтурон, хоҳ духтури олия бошад, хоҳ дигар. вақте ки хеле ваксина аз тарафи пешниҳод мешавад, ин пешниҳоди духтуронро рад мекунанд. ки дар чунин ҳолатҳо шояд боварӣ намекунанд ё ки шояд ин ҳам як дастгирии духтурон ё ки дастгири кормандони тиб шуда метавонад. зеро вақте ки беморӣ кам шуд, проблемаи тандурустӣ ҳам кам мешавад. байни беморони сироятӣ кӯдакон ҳам ба қайд гирифта шуданд сироятии коронавирус? бале буданд кӯдаконе то синни 14 сола ба қайд гирифтанд. чихе гуфта гузаштанд дар бол дар онҳо нишонаҳо мушоҳида нашуда буд. танҳо падар ва модари онҳо ки ба ин беморӣ гирифтор шудааст, мо ҳатман аз алоқамандони онҳо ки дар хона фарзандони онҳо ки ҳастанд, мо аз онҳо тест барои муайян намудани вирус ё ки ташхиси ПЦР мегирем. дар он ҳолат дарёфт шудааст ки аз алоқамандони кӯдакон ки то 14 сола. фурсати реклама фаро расид. ба дигар шабака пайваст нашавед, бо мо бимонед. пас аз чанд лаҳза суҳбатро идома медиҳем. тамошобинони азиз, ин ток-шоуи печтоби замон аст ва мо атрофи саломатии хуб мардум дар мавриди хуб ҳосил намудани иммунитети оммавӣ ва дар мавзӯи таъсири фасли сармо ба саломатии инсон суҳбат карда истодаем. хуб сухан дар мавриди иммунизатсия рафт ва инҷо воқеан ҳам ҳастанд ҳолатҳое ки шояд шаҳрванд хуб аз ин пештар намехост масалан ваксина гирад ё ин ки аз иммунизатсия гузарад, лекин хуб вазъияти ҷаҳон имрӯз нишон дода истодааст ки мавҷи чоруми ҳамин пандемияи COVID-19 боз доман паҳн кардааст ва имрӯз аллакай шояд ба марказҳои саломатӣ бозам муроҷиат бештар шуда истоданд дар мавриди қабул кардани ваксина. дуруст ё ман хато мекунам? ва имрӯз онҳоро фарогир шуда метавонем ё не? ваксина ҳаст ё не? вояҳои ваксина албатта ҳаст. ман гуфтани ҳастам ки дар ҷумҳурии мо 4 намуди ваксина ворид шуд ва мо ҳама аҳолиро бо фарогирӣ кардем, лекин ҳастанд шахсоне ки бемасъулият
ба ҷиддӣ ба ин масъала нигоҳ надоранд, онҳо рад мекунанд аз гирифтани ваксина. Ягона роҳи халоси аз ковид ин гирифтани ваксина мебошад. Ин гуфтанд мумкин аст ки кафолати ягонае ки шахсро аз бемории ковид мумкин эҳтиёт кунад. Ман гуфта метавонам ки мумкин ба беморӣ гирифтор шавад, лекин намуди беморӣ вазнинтар намегузарад, сабуктар ва ба ҳолати фавт оварда намерасонад. Лекин шахсоне ҳастанд ки бемасъулият нигоҳ мекунанд ба саломатии худ ва наздикони худ, онҳо бояд бомасъулият бошанд нисбати аъзоёни оила ва онҳо дар ҷомеа зиндагӣ мекунанд. Бинобар ҳамин вақти гирифтор шудан ба ин беморӣ, онҳо метавонанд гирду атроф то як нафар бемор то 100 нафар шахсро ба ин беморӣ гирифтор карданаш мумкин. Ин таҳлилҳои илмӣ мебошанд, тадқиқотҳо. Бинобар ҳамин аввалан онҳо рад кардан. Вақте ки ковид омада, мана гуфтем дари моро кӯфта истодааст. Намуди чорumi гуфтем ана ин мавҷи чорumi беморӣ мумкин аст ки ин беморӣ бисёр шавад, лекин шахсоне ки ваксина негирифтанд, ҳоло ҳозир мана 40 ки муомилӣ гуфтанд бисёр ҳастанд ин шахсоне ки аз ваксина рад карданд. махсусан шахсоне ки бемориҳои оризанок доранд, бемории қанд, фишорбаландӣ, бемориҳои роҳи нафасу мана ин диққи нафас, онҳо аввалин дараҷа бояд ки ваксина гиранд. Бемории ҳамин оризанок вазнин мегузарад ковид дар ин гуна беморон. Бинобар ҳамин фоизи албатта ваксинагузаронӣ дар шаҳр паст бошад ҳам, ман ҳоло аз фурсат истифода бурда шахсоне ки аз ваксина рад карданд, ҳатман омада дар ҷойҳои марказҳои саломатӣ, дар ҷойи зисти худ муроҷиат кунанд ба табибони оилавӣ. Ҳоло мана духтури маркази саломатӣ гуфтанд ки гардиш ҳамарӯза ҳамшираҳои оилавӣ, сохтори тибби оилавӣ, на рӯзи гуфтем истироҳат, на рӯзи мисол гуфтем ва онҳо ҳамарӯза дар гардишанд. Дар хонаҳо хабар мегиранд беморон ҳастанд ё не, ба ваксина иммунизатсия онҳоро даъват мекунанд. Лекин аҳоли мо афсус ки бемасъулиятанд нисбати саломатии худ ва гирду атроф. Бинобар ҳамин онҳо ҳатман аз ваксина бояд ваксина ройгон аст. Барои чи инҳо рад мекунанд? Намедонам, онҳо назар ба Аврупо мекунанд, ба дигар мамлакатҳо нигоҳ мекунанд, лекин чхел ки мо дида истодем дар худи Русия қариб ки дар як шабонарӯз зиёда аз 40,000 нафар ба ин беморӣ гирифтор шуда, аз 1000 нафар зиёд фақат дар шаҳри гуфтем Москва фавт шуда истодааст. Бинобар ҳамин бояд ки омада онҳо ваксинация гиранд. ҳамаи ҳамин маълумотҳо ин аллакай бонги хатар аст ва чихеле ки инҷо гуфтанд вақте ки сарҳадҳо боз асту даромад ё баромади шаҳрвандон аллакай бемалол рафтуомад шуда истодааст ва ҳатман мо бояд ин масъулиятро ба ӯҳдаи худ гирем ва мо дарк кунем ки воқеан ҳам мо на танҳо худ балки атрофиёнро эҳтиёт мекунем. Агар ваксина гирем, агар масалан ба саломатӣ бепарво набошем, вагарна ин бепарвогиҳо ба кадом ҳолат оварда расониданаш мумкин аст? Шумо духтури сироятшинос ҳастед, бевосита бо он бемороне ки бемории COVID-19 пандемияи COVID-19ро аз сар гузаронидаанд ё мегузаронанд, бо онҳо дар хати сурх ҳам сару кор гирифтед. Ман бисёр мехостам ки аз забони худи шумо имрӯз тамошобини мо шунавад, шояд масъулияти вай боз бедор мешавад, бештар мегардад ки воқеан имрӯз бояд фурсате расидааст ки мо ҷиддитар сари ин масъала андеша кунем, корбарӣ кунем. албатта чихеле ки шумо гуфтед ҳозир шахсоне ки ба бемории COVID-19 гирифтор мешаванд, бисёре аз онҳо албатта сабуктар мегузаронанд, лекин дарони онҳо шахсое ҳастанд ки ин бемориро бениҳоят вазнин гузаронда дар беморхона бистарӣ мешаванд ва дар ҳолатҳои вазнин қарор гирифтанашон мумкин аст. чихеле ки медонем аз таҳлилҳое ки мо чихел гузарондем, бисёр бемороне ки ба ҳолатҳои вазнин гирифтор мешаванд, аз ҳисоби оне ки ваҳонда аломатҳои бемориҳои кӯҳна ё ки бемориҳои ҳамрав бисёр буд. Бемории қанд, масалан фишорбаландӣ, дигар бемориҳо ки метавонад ба ҳолатҳои вазнин оварда расонад. ғайр аз ин шахсҳо чихеле ки муаллима гуфтанд, ин шахсҳо бояд ки ваксинация гиранд ва аз ин беморӣ худшонро эмин гардонанд. Мо ҳам рекомендация метиҳем, лекин албатта гузаштнишон накун, аз аввал бояд боз алоқа дар
алоқа бо духтурони оилавӣ бояд бошанд ва беморон яъне ҳамин шахсонро тайёр намуда ба ваксинагирӣ пешкаш кунанд. албатта ҳамаи он касоне ки ваксина мегиранд ва организм дар зимни онҳо антителаҳо, яъне мегӯем мо клеточный иммунитет мемонад, онҳо дар оянда аз ин беморӣ пурра эмин ёфтанашон мумкин аст. гурӯҳ ҳаст, албатта вобаста аз иммунитети организм чӣ хел вай мекунад, худро нишон медиҳад. агар иммунитет яъне масъунияти ҳуҷайравӣ гузорадагар ин беморӣ, ин шахсон пурра байни 2 сол ва зиёда аз он метавонад аз ин беморӣ худро эмин кунад. ва он шахсоне ки гирифтори ин беморӣ шуданд, албатта ҳамкорӣ бояд бо духтурони оилавӣ ва духтурони сироятшинос маслиҳат кунанд беҳтар. акнун дар марказҳои саломатӣ духтур имрӯз хизматрасонӣ чанд соата баромонда шудааст? Мисалан як фурсате буд ки 24 соата, 18 соата, имрӯз чӣ хел вазъият? дар марказҳои саломатии шаҳрӣ ки дар шаҳри Хуҷанд 6 маркази саломатӣ ва 1 маркази сохтори тиббӣ ҳаст, 24 соата ёрии тиббӣ бароҳ монда шудааст. муроҷиатноки 24 соат, лекин бояд ман қайд намоям ки мо давоми 2 сол аст ки дар ҳамин ҳолати гуфтем қарор дорем ки ҳолат хеле ташаннуҷ аст, бисёр духтурон рафта истоданд, норасоии кадрҳо дида мешавад, лекин мо ба ҳамин нигоҳ накарда сохтори тибби оилавӣ ҳамарӯза дар хизмати халқ мебошем. Бояд ки халқ низ чун мо содиқона фаъолият баранд ва барои дастрас намудани коллективона, яъне масъунияти коллективе расидан бояд аз иммунизатсия. лекин муносибати аҳолӣ на он қадар хуб аст ба саломатии худ, ба гуфтем соҳаи тиб, кормандони тиб муносибат на чандон хуб аст. гарчанде ҳолатҳо мана чӣ хел ки ман пинҳон намекунам, ҳолат на он қадар хуб аст. норасоӣ фақат дар шаҳри Хуҷанд духтурони тибби оилавӣ, ҳамшираҳои тибби оилавӣ бисёр намерасанд ва ҳоло низ кадрҳо рафта истоданд. бинобар ҳамин бояд ҳар кас ба саломатии худ ҷиддитар, масъулияттар нигоҳ кунад ва барои мо ба иммунизатсия ҷиддитар нигоҳ кардан ва дастрас намудани расидан ба иммунизатсия, яъне масъунияти коллективона бояд ки аз ваксина дасткаш накашад. Ташаккур. хуб, алҳол ман бисёр мехостам ки инҷо таклифу пешниҳодҳои шуморо шунида бошам. хуб, мо бисёр сухан гуфтем дар мавриди ҳам бемории мавсимӣ, маслан аз ҷумла зуком ва бемориҳои шадиди роҳи нафас ва ҳам дар мавриди пандемияи COVID-19, аз ҷумла дар мавриди гирифторшавии кӯдакон ба ҳар гуна бемориҳои ҳам сироятӣ ва ҳам мавсимӣ. хуб, шамолкашӣ аз ҷумла инҷо чӣ хел пешниҳод доштед, дар ҳоле ки маслан дида истодаем ки дар ҷаҳон ҳатто дар беморхонаҳо аллакай ҷойҳои катҳои хобӣ маҳдуд аст барои беморон, ҷой нарасида истодааст. хуб, пас мо чӣ хел бояд ки мардум, аҳолӣ хуб ҳис кунанд, эҳсос кунанд ва тавре хуб инҷо гуфтанд мо ёрдамчӣ ҳатто кормандони соҳаи тиб бошем ва ба саломатии худ бепарвогӣ накунем. чӣ бояд кард? ман мехостам аввал барои ба шумо миннатдории кормандони тибро расонам ки шумо бо ин ташаббуси худатон ва бисёр чорабиниҳои мо ки барои пешгирии ҳамин беморӣ ва саривақт муроҷиат ва табобати кӯдакон лозим буд, шумо бо тариқаи телевизион ба мо кӯмаки худро мерасонед. ташаккур. нисбати бемориҳои мавсимӣ ё бемориҳои шадиди роҳи нафас гуфтан лозим аст ки барои пешгирӣ кардан сатҳи дониши аҳолиро баланд бардоштан дар кор бо тариқи баромадҳо, бо тариқи хонданҳои суҳбату лексияҳои бояд аҳолӣ донад ки бемориҳо пешгиришаванда аст. барои пешгирӣ кардан якум ин бурдани тарзи ҳаёти солим. дар ҳамин ҳама як хона ташаккули тарзи ҳаёти солим пеш монда шуданаш дар кор, сари вақт тоза кардани хона, нав кардани обу ҳавои хона, сайру гашт дар ҳавои тоза, ғизоҳои аз витамину минералҳо бой, инчунин бурдани гуфтим тарзи ҳаёти солим, машғулият бо ҳар хел
و تربیت جسمانی و اینها همه این حالت ها برای بلند شدن مسئولیت کودک پیش از مساعدت میکند. از همین سبب مسئولیت کودک که بلند شد گرفتار شوی به این بیماری ها کمتر میشود. دومین این ریایی که حاضر همه طریق تمام دنیا همین گفتاسیان ریایی فاصله همین حرکت کردن در کار جایی که آدم بسیار است از همین جاها ایمن داشتن در کار خودشه این جدا کردن در کار آدمای وقتی که همین موسم میگذرد همین بیماری های هم آرام شده میرد. برای همین ما پیشگیری کردن کار. ولی اکنون در همین مرحله من بسیار میخواستم مرحمت دکتر شما گویید ما با فرزند خود کدام غذا رو پیشنهاد کنیم که واقعا هم پیش از همه هم غذای سالم باشد و هم به خاطر بلند برداشتن مسئولیتی وی خوب مساعدت کند. شما چی پیشنهاد داشتید؟ البته حاضر بچه هاشون تماما خطا غذا میدن. این برای اون من گفته ایستادم که با اونها هر خیل غذاهای صنعی میدن، هر خیل قندهای هر خیل چیپس و کریش که میگن که نانوی شخص شده همیه میدن. این نادرست است. به جای این با سن و سال کودک موافق خوراک دادن در کار است. مثلا اونها اگر شیر مادر نرسد البته اونها باید به طبیب عائلوی مراجعت کنند. به سن و سال خود همون کودک علاقه غذای با شیر مادر مطابق شده است با اون را دهند. از همین از دوری کودکی سر کردن در کار این کاره. اگر اونها از همین وقت از همین مثلا می بیایند علاقه از 3 ماهگی نان دادگیند، هر خیل پیچینی ها دادگیند. این تماما خطا است. علاقه از همین وقت اونها سلامتی کودکشان رو در خوف میگذارند. بعد از 6 ماهگی مثلا علاقه غذاهای الووی دادن لازم است. این را هم اونها یگان خیل بسیاری های اونها رعایت نمیکنند. وقتی که کودک علاقه به خوراک عمومی میگذرد سالهای اول باید که غذاهای معده کرده شده داده شود. اونها را هم اونها اجرا نمی کنند. 2 بار 3 بار اوقاتهای گرم دادن لازم است. با اونها سبزوات بسیار دادن لازم است، میوه‌جات دادن لازم است، افشوره‌های میوگی دادن لازم است. با اونها تخم دادن لازم، مسکه دادن لازم. همین ها را یک مقداری معینی برای هر یک سن و سال موافق کرده شده است. با اون باید رعایت کرد. و در آخر باز یک چیز بسیار عجیب رو معین کردنی هستم. میگفتید که بسیاری از مادر کلان‌های ما میگویند که روغن دنبه ایمونیته حاصل میکند، یعنی روغن گوسفند و حتما باید همین کودک خورد، ایلیکش پر میشود. این سخن‌ها رو ما میشنیم. تا کدام اندازه دکتران همین اندیشه کلان سالان رو جانبداری میکنید؟ خیلی که من گفتم این روغن دنبه یگان قدر به کودک زیان نمیرساند، لیکن سن و سال هست که این معیار هست که به کودک از همون وقت سر کرده. مثلا از 5 سالگی چونکه تا همون حالی عضوهای هاضمه کودک به هضم کردن این گونه غذا تیار نیست. تشکر، سلامت باشید. خب اینجا یک قطار دانشجویان از کالج طبی شهر خوجند در برنامه ما اشتراک میکنند و همه شمایان دیده و دانسته همین راه زندگی را در مورد خب انتخاب کسب شما اختیار کردید، انتخاب کردید. شما آینده مسئولان خب تندرستی سلامتی انسان هستید، آدم هستید، با انسان سر و کار میگیرید. اکنون از آغاز برنامه تا این دم برنامه ما رو موضوع امروز رو با دقت گوش کردید و در فرجام من بسیار میخواستم که خب راه‌های پیشگیری همین حالت‌هایی که امروز شده ایستاده است، بیماری مثلا هم موسمی در مورد مثلا چی زکام، چی بیماری شدید راه نفس و هم خب اینجا پاندمی کووید 19 که خب ما امروز الحال در این مورد سخن کرده ایستادیم. چه خیلی پیشگیری کنیم، چی باید کرد، خب چه خیلی مردم رو احتیاط کنیم؟ مرحمت اندیشه. یعنی پیشگیری این بیماری اساساً مردم باید در جای‌های جمعیتی با ماسک یعنی با نقاب‌های طبی باید روند، فاصله رو رعایت نمایند. اگر من این بیماری‌های موسمی که گرفتار شدن مثلا زکام یا گریپ
онҳо бояд ба худмуолиҷагӣ яъне даст назананд. Аввал ба назди духтур раванд, муроҷиати худро ба духтур пешниҳод намоянд, чунки ин бемории сироятӣ дар муддати 3 рӯз нишонаҳои худро муайян мекунад. Барои ҳамин онҳо бояд аз яъне дар ҳуҷраи алоҳида худро муолиҷа кунанд, аз хешу пайвандони худ чанд рӯз дур бошанд, то яъне саломатии худро аз нав барқарор намуданд. боз дар ин мавсим яъне масъулияти одам паст мешавад, зеро ки аз ҳавои гарм аллакай ба хунук ки камтар ҳарорат тағйир меёбад. Барои мутобиқ шудан аллакай ба ин мавсим бояд сари вақт яъне ба саломатии худ нигоҳ кунанд, зеро ки мавсим ки аллакай хунук мешавад, онҳо ба кӯчаки вақта мебароянд. Аллакай ҳаво сард аст, ба либоспӯшии худ бисёртар аҳамият доданашон зарур аст. боз агар дар ҷойҳои ҷамъиятӣ раванд, одамоне ки яъне зуком шуданд, аз онҳо яъне дур бошанд. роҳҳои асосӣ ин ҳамин мебошад ва ба хӯроки худ бисёртар аҳамият диҳанд, зеро ки хурду хӯрок низ ба организми инсон аллакай таъсири худро расонида метавонад. ҳамин донишҷӯи фаъоли мо Аллохон ҳам ҳастанд ба фикрам муаллима. Бисёр хуб ҳам роҳҳои пешгириву ҳам пешниҳодашон аллакай гуфтанд. нигоҳ кунед, дар назар бисёр як чизҳои оддӣ аст ва мо 2 сол қабл оғоз карда, ибтидо 2 сол пеш мо гуфта истодаем ки ниқоб пӯшед, аз маводҳои антисептикӣ истифода баред, ба ҷойҳои ҷамъиятӣ серода масалан дар онҷо фосилаи иҷтимоиро риоя кунед, мана мавсими сармо ки ҳаст, хуб ба сару либоси худ аҳамият. бисёр тавсияҳои хеле оддӣ ва ба назар гӯё ҳама медонанд, лекин бо вуҷуди донистан риоя намекунанд, аҳамият намедиҳанд. ман бисёр мехостам марҳамат, боз кадоме аз шумоён хуб андеша ва пешниҳоди худро мегӯед ки чаро бо вуҷуди донистан хунукназарӣ мекунем ва чӣ бояд кард, бо кадомро мо ҳамин бемориҳои мавсимиро пешгирӣ кардан мо мумкин аст, аз ҷумла бемориҳои сироятиро, аз ҷумла вируси хуб коронаро. бояд корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷомеа гузаронида шуда бошад. ташаккур. корҳои фаҳмондадиҳӣ буданд то ин дам, ба фикри шумо кам шуданд ки мардум имрӯз бепарво? Не, албатта буданд, лекин аз сабаби он ки ин гуна бемориҳои паҳнкунанда яъне ҳамаро ба воҳима намеовард, онҳо ба фикри ман беаҳамиятӣ мекарданд. Лекин дида истодаанд ки рӯз аз рӯз вазъият ниҳоят вазин шуда истодааст, гирифторони ҳамин бемории COVID-19 ниҳоят зиёд шуда истодааст. шояд аз ҳамин сабаб бошад ки онҳо аллакай яъне аҳоли аллакай дарк мекунанд ки ин гуна бемориҳо бояд инсон пеш аз ҳама ба тозагӣ риоя кунад, худро эҳтиёт кунад, тарзи ҳаёти солимро пеша кунад ва агар корҳои фаҳмондадиҳӣ боз яъне ба аҳолӣ омӯзонида шавад, шояд онҳо аз гирифтани яъне ваксина ё ин ки аз пешгирӣ фориғболӣ накунанд. хуб тамошобинони азиз, инҷо дар барномаи мо боз 2 нафари дигар меҳмонон омаданд, нишастанд ва мунтазири навбати худ ҳастанд. ман бисёр аз ҳамин хуб кормандони техникӣ хоҳиш мекардам 2 курсиро барои нишаст инҷо ба студияи мо биёред ва ҳамин 2 нафаре ки имрӯз қадам ранҷа карданд ба барномаи мо, шояд ҳарчанд дертар аст омаданд, лекин ман бисёр мехостам ки андешаи худро вобаста ба ҳамин мавзӯъ баён кунанд. сипас барномаро боз хуб хулоса мекунем. ин ток-шоуи печтоби замон аст ва барномаро идома медиҳем. хуб ба барномаи мо хуш омадед. бори дигар марҳамат устод, ин балангӯяк ба шумо ба даст гиред ва албатта мавзӯъро шумо аллакай хуб дарк кардед. роҳҳои пешгирӣ аз бемориро гуфтанд инҷо. шумо чӣ таклиф ё худ пешниҳод доштед? ана мо то ин дам гуфтем ки байни кӯдакон бемориҳои мавсимӣ хуруҷ карда истодааст ва ин ҳолатро аз COVID-19 чӣ хел фарқ кунем ва чӣ хел худро эҳтиёт кунем дар ҳамин фасли дар пеш истодаи зимистон? ташаккур. пешгирии ҳодиса пеш аз вуқӯъ мегӯям. ин хеле дуруст аст. мо вақте ки мавсими тирамоҳ омад, хунук омад, аллакай тавсияи духтурҳо бояд риоя кунем. он тарафҳое ки духтурҳо мегӯянд, мо бояд иҷро кунем. мо духтурҳои оилавӣ дорем ва ҳамеша тавсияи онро бояд иҷро кунем. овоиди бисёртар овоиди COVID-19 баҳси бисёр шуд. ҳаминҷо яке аз мутахассисони ҳамин соҳа ҳамин иброз дошт ки мо пешгирии бемории сироятии COVID-19ро дар ҳамон вақт суръати панҷшавашро боз дошта метавонем, суст карда метавонем, ҳамон вақт ки агар ҳар як нафар худро бемории COVID-19 ки аломатҳо надорад, ҳамин хел худро дарк кунад. агар дар ин вақт мо пешгирӣ карда метавонем. яъне ин гуфтани гап ки ҳамеша бо ниқоб гардад, маводҳои маҳлулҳои антисептикиро истифода барад ва
چی در اویل چی در جای کار همین طلباتایی که سرعت شناسان توصیه میداد باید اجرا کنند. акнун ҳаминҷо як пешниҳод шуд ки воқеан ҳам имрӯз аллакай боз ҳам фурсате фаро расидааст ки ҳамон корҳои тарғиботи ташвиқотиро бо вуҷуди донистан мо маълумот карда истодаем аҳолиро боз ҳам пурзӯр намоем. Маслан дар кумитаи маҳалла ки онҷо шумо раисиро ба ӯҳда доред, шумо ташвиқот мебаред? بله ما هر روز میبریم. таъкид карда истодаед ба аҳолӣ? البته تاکید کردیم هر جمعیت هایی که میشد با بارها تکرار کنیم. هر شخصی به کمیته محله با کار در افتاده میبیان به هر یکشون آگاه میکنیم که گمان نکنید که از بیماری بیاد کرد علاقه دیر میشد. ما باید حاضر خود را احتیاط کنیم. هر یک کس میداند که اکثر اجرا کرده استادن. дар мавриди ба иммунизатсия фарвогир шудани онҳо чӣ мусоидат мекунед? بله در مسئله ایمونیزاسیون ما ایمونیزاسیون در خود کمیته محله هم گذراندیم و گروه تشکیل کرده به مرکز سلامتی 4 ماه تابع میشیم به مرکز سلامتی 4 بودیم اکثر ایمونیزاسیون گرفتند. ташаккур, саломат бошед. Аксарият мо мешунавем ки аз оқибатҳои ҳамин ваксина шояд ин дуруст аст, шояд нодуруст, шояд аз рӯи шунидашон ба як ваҳму чи намедонам як ҳолатҳои нохуш ба бор оварданаш мумкин гӯён ҳамин ваксинаро қабул намекунанд. То кадом андоза ҳамин андешаҳо дуруст аст ва ба воқеият наздик аст? мо духтурони оилавӣ бисёртар бо аҳолӣ кор мекунем, хона ба хона гардиш мекунем, даъват ба хона мерем. Вақте ки COVID-19 пайдо шуд, худи аҳолӣ мепурсиданд аммо ки духтур кай ба ваксина мебиёд, кай ба ваксина мебиёд, мо мегирем. Акун ки ваксина омад, мана худоро шукр 4 намуди ваксина мо мегӯем интихоб аз шумо 4 намуди ваксина ҳаст. Мо мегардем илтимос дар ба дарам мегардем, лекин мардуми мо ваксина намегиранд. Чаро? намегиранд ваксина. мегӯям ки баъзеҳошон бигӯё ки безурияти орд мерасонанд. худи никоҳшавандаҳо мебиён, мо ваксина пешниҳод мекунем, баъд аз он онҳо вай мегӯянд. лекин онҳо мегӯянд безурияти орд мерасонанд, мо намегирем. падару модарашон розӣ намеҳастанд. ин албатта нодуруст мебошад. ман худам шахсан семинари ҳами COVID-19 будам, гуфтанд ки мо семинаранда ин бар зидди ин ваксина ягон хел зиддият нишон дод нест. бояд ки ҳама гирад. бемори диабети қанд, бемори фишор баландӣ, фақат таби баланд мумкин нест. ҳам вақте ки муолиҷаи саратон лучевая терапия мегирад, не ки муолиҷа бо радиатсия мегирад, мумкин не гуфтанд. лекин ҳамин намуди беморӣ мумкин гуфтанд. баръакс он бемороне ки диабети қанд ё ин ки бемори фишор баландӣ ё ин ки битсена карда бемори дилу шараён дорад, онҳо бояд ки ҳатман гиранд. зеро ки онҳо вақте ки онҳо ба ковид гирифтор мешаванд, онҳо ин бемори вазнин мегузаронанд. вазнин мегузаронанд ва барзамин ин боз оқибатҳои ҳамин беморӣ ҳам ҳаст ки дар бештари одамон ҳатто маслан хирашавии чашм ё худ маслан гирифторшавӣ ба бемории диабети қанд ва дигар маслан хуб оқибатҳо. лекин мардуми мо намефаҳманд ина, намефаҳманд. худи ман як ҳодиса гуфта медиҳам, худи дар минтақаи ман саъй мекарданд дар як оила 4 нафар шуданд. 4 нафар бемори ҳами COVID-19 гирифтор шуданд. 3 нафарашон ваксина гирифтанд, фақат як муаллима нагирифтанд. ҳамин худи муаллима ҷудо ҳам вазнин гузаронданд. мо чанд нафараш хонашон рафтем, ҳолати вазнин кади ин бемора бистари гардонмискорӣ ва ёрии таъҷилӣ кади бистари то ҳола ин бемор муолиҷа мегиранд, ҳолатшон вазнин. чанд оксигенераторам истифода бурданд, оксиген 3-4 баллони оксиген хонашон бам. лекин худашон ҳозир пушаймон ки духтурҷон чун ман ваксина нагирифтам. мана хуштомадашон нағз гузаронданд, амақпочон хусурашон нағз гузаронданд. онҳо ваксина шавҳарашонам гирифтанд. як ҳамин шахс нагирифтанд аз сайю микрорайон. бале ман худам шахсан рафтам, он духтурои ташкил карда хонашон ба ҷудо ҳам вазбин шуданд. акун то 6 моҳ мумкин негирифтани ваксина. 6 моҳ ҳоли ин шахс вай нагирифтанд. ҳолиам ҳол табобати но вай давом доранд. якчанд маротиба табобат гирифтанд ва физличемисиям хо рафтанд ва беморхонаи клиники ва гурбанисиям хо рафтанд. ҳолиам ва табобата давом доранд. худиам шахс мегӯям ки чун ман вақташо ваксина нагирифтам. ҳамин акун мисол шуда метавонам истед барои аҳолӣ. хуб боз дигар пешниҳодҳо ҳаст аз ин тараф вобаста ба мавзӯи имрӯза? марҳамат муаллима. баръакс донишҷӯёне ки ман дарс медиҳам, баръакс як 2-3 нафар воқеа буданд ки ҳангоми баъд аз гирифтани ваксина муҳлати 1-2 соли охир онҳо ҳомиладор нашуда истода буданд. баъди гирифтани ваксина бар зидди COVID-19 онҳо ҳомиладор шуданд дар таҳти назорати духтури оилаву духтурони занона ба чи истодагиянд, таҳти назорат истодагиянд. барои ҳамин ягон ҷои ваҳмаш нест. бале ягон ҷои ваҳмаш нест. саломат бошед, ташаккур. аз ин тараф марҳамат, дар фарҷоми барнома агар пешниҳод дошта бошед вобаста ба мавзӯи имрӯза, марҳамат, мо шуморо мешунавем.
ман гуфтадиам ки барои баланд бардоштани савияи санитарии аҳолӣ маърифатнокии аҳолӣ бояд ҳамарӯза корбарӣ аз тарафи на фақат кормандони соҳаи тиб балки ҳукумат, кумитаи маҳалла, фаъолзанон, ҳама ҷомеа бояд ки ба ин машғул бошанд ва ба гуфти шумо ки безуриёти овардарасонидани ваксинатсия ин асос надорад. тадқиқотҳои илмӣ ҳам низ ҳастанд. ман гуфтае ҳастам ки баъзе аз занҳое ки ҳомиладор нашуданд дар давоми 5 сол 6 сол баъди гирифтани ваксина ин амалӣ аст ва онҳо ҳомиладор ҳам шуданд. ман бояд қайд кунам ки дар аврупо занҳои ҳомиладор низ ваксинатсия иммунизатсия мегузаранд. ин бехатар аст, албатта бехатар аст. саломат бошед. шумо пешниҳод доред доктор Марҳамат? албатта хеле бисёр пешниҳодҳои хубе гуфтанд дар пеш. ман ҳамаи пешниҳодҳои розӣ, лекин ягона як пешниҳоди хубе ҳаст ки ба он шахсоне ки бояд ки иммунизатсия гузаранд бояд дар бо ҳамроҳии духтурони оилавӣ аввал организми худро тайёр намоянд ба иммунизатсия. бисёриги мо медонем ҳар як шахс муддати ҳаёти худ якчанд процессҳои ҳам камтар бемор бемориҳои мани сармогӣ бишад грипп мегӯем чихеле ки бо дигар бемори мисалан баҳо ҳолатҳои фишорбаландӣ дорад ё дигар бемориҳо дорад, организми худро тайёр, яъне ҳолати коагулятсионии организмро аввал беҳтар намуда, баъд агар ваксинатсия гиранд бениҳоят ваксина ҳолати иммунизатсияи организмро бениҳоят хуб мегузаронанд. акнун ҳамин чӣ яъне тайёр оризаҳо кунем доктор? як бора ба мо мефаҳмондед аз муоина гузарем ё масалан таҳлили хун албатта чунки агар ба духтурони оилавӣ муроҷиат намоянд онҳо ҳам бо онҳо занимат мефаҳмонанд. чхеле ки ин мегӯям ки индивидуални подход мегӯям. ҳар як духтури оилавӣ дар минтақаи худ чӣ хел беморро дорад, чӣ хел шахсое ки таҳти назораташ аст баҳои хуб медонад. бо ваҳо чӣ хел корбариҳо он қисм шахс бисёр хуб медонад, мувофиқи ҳамун бояд аз муоина гузаронад ва баъд барои иммунизатсия иҷозат гирифта баъд иммунизатсия гузаронад мешавад. хуб ин тавсияи сироятшинос аст. ташаккур, саломат бошед. шумо пешниҳод доред доктор Марҳамат? ҳозир дар инҷо бисёр суханҳо шуд оиди пешгирии бемориҳои сироятии бемориҳои роҳи нафас. ман боз дар бораи вай гуфтанӣ ҳастам ки ба ғайр аз пешгирӣ вақте ки кӯдак бемор мешавад алахусус волидайн бояд донанд ки аломатҳои нишонаҳое ки барои ҳамун кӯдак хатарнок аст, танҳо дар ҳамин ҳолат вақте ки ин нишонаҳо пайдо мешаванд дар ҳамин ҳолат ба муассисаҳои тиббӣ рафтанашон лозим. вақте ки вай кӯдак камтар як рӯз таспаш баланд мешавад ё ки камтар нотоб мешавад, ин аломати он нест ки вай кӯдака гирну ба беморхона ё ки ба вай раванд. дар ин ҳолат онҳо бояд аввал табиби оилавӣ муроҷиат кунанд. вақте ки кӯдак таспаш аст, духтури оилавӣ ба хонашон даъват карда мешавад. вақте ки тасп надорад беҳол, онҳо метавонанд он гирифта ба табиби оилавӣ баранд. вақте ки дар онҷо мебинанд табиб аз назар мегузоранд ва дар вақти дарёфти нишонаҳои хатарнок барои ҳаёти кӯдак, дар он вақт сони ба беморхона бояд муроҷиат кунанд. ҳозир бошад кор мехел шуде ки кӯдак камтар тасп кунад, камтар нотоб шавад, волидайн гирифта ба беморхона кӯдакони вазнин меоянд ки мумкин баъзишон сироят доранд. мо гуфтостим ки фосилаи риоя ҳамҷо меранд, ҳамашон як ҷо интизор мешаванд. кӯдак бисёр, духтур кам интизор мешаванд, ҷамъ мешаванд, ба якдигар касали набудагиам гирифтанашон мумкин. барои ҳамин ба волидайн ман боз як бор муроҷиат мекунам ки яҳкум ҳама баҳо тадқиқотҳо шудагӣ аввал табиби оилавӣ, вақте ки нашуд баъд ба беморхона бо роҳати табиби оилавӣ бояд муроҷиат кунад. ташаккур, саломат бошед ва боварӣ дорам ки албатта ба эътибор мегиранд ин пешниҳодро. ва як нуқтаи бисёр аҷоиб то он ҷое ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва аз саҳифаҳои интернет огаҳӣ дорем, маслан дар Амрико ваксина барои кӯдакони аз 12 сола боло ихтироъ ва роҳандозӣ гардида буд. баъдан боз як маълумоти дигар баромад ки аллакай имрӯз боз Амрико як ваксинаи дигарро ихтироъ кардааст ва аллакай қариб ки ҷорӣ мекунад. ин барои кӯдакони аз синни 5 сола боло.
خب امروز در ما نیز انا همین گونه تدبیرها اندیشیده شده ایستاده است برای کودکانی شاید از 5 سال بالا شاید از 12-14 سال بالا مثلا برای قبول واکسینه شده است که کودکانی از 12 ساله بالا با ایمونیزاسیا فرا گرفته شوند ولی باید قید نمود که اونا چخیلی که گفته گذاشتند مردم ما چیون هستند من از مثال آوردم که همون کلمه که آدم واکسن بیزاری میگه در تمام جا همین یک تا کلمه پهن شده است تصور کنید شما یکی متاسفانه اونقدر از طرف مثلا دکتران از طرف تمام شبکه‌های اجتماعی که تلویزیون ها برآمدها شده است که واکسن نگیرید این چیزا هم کس به نظر نمیگیرد متاسفانه یک کلمه که بیزاری هست در تمام جا اگر همین کلمه شو میفهمید بنابراین این از نادرست قبول کردن خود هم مردم می باشد برای بیزاریت کردن چقدر من معلم گفته گذاشتن چقدر تحقیقات و گذراندشان در کار سالهای زیاد در کار که با یک پروسس معینی مثال دوره حامله‌داری یا که دوره به نظر گرفته بعد استفاده کنند این چیزا یگان اساسی واقعا ندارد بنابراین مردم ما که از همین خود پدر و مادر که از گرفتن واکسن ایحال دست کشیده شدن با کودکان آنها نیست در نظر داشته است ولی فکر میکنم که خیلی دشوار است با کودکان آنها مثلا واکسن گذراندن در شرایطی ما و شما این هم از سطح پس بودن سطح فرهنگی خود مردم دوم من معلم گفته گذاشتن شخصی که بیمار میشن و گفتن در داخل نقلیات گشت گذار میکنن اینم علمون پس بودن سطح معرفت نوکی سطح فرهنگی آنها میباشد آنها بیمار هستند خود آنها میبرند با مثلا داخل نقلیات و دیگر جاها سبب پنهانی بیماری میشوند و ضرر آن با خود یکم اهل اول خیش توارد دیگر جمعیت میباشد که تمام مثلا مشکلات را سر خود طبیعیان اولوی میبرد خود تمام جامعه با این پرابلم خود آنها زیاد کاری شدند پس چیکار کنیم در این فصل آمدش فصل سرما است مثلا چقدر از بیماری های سیرویتی یا خود موسمی احتیاط کنیم یکم چخیلی گفته گذاشتیم باید واکسن کنیم اثبات زنده که باید ما برای واکسن بکنیم در برنامه گذاشتم همین چیز تاکید کرده بودیم من مثال آدمی بریم کارمندای تیپ گفته گذاشتیم که من از واکسن استرازنیکا همه که استفاده برد یگان شخص نیست یا که دکتر یا که طبیب نیست که در همین موج دوم سوم با بیمارخانه در حالت وضعی بستری شده باشد یا که فحص شده این یک مثال زنده برای تمام شهروندان میباشد دوم من دوام مثلا هفته اخیر کار یا که من وقت اخیر بیماری که وزنی که ما بخیر گرفته ایستادیم از حساب بیماری کووید ما تحلیل گذرانده شدیم نگاه میکنیم اکثریت آنها یا که تماما ایمونیزاسیا شدگی نیستند و یا که باز بین مردم اگر پس که ایمونیزاسیا شده است یا بیمار شده است یا که فلان خشته است ما همون حالت رو تحلیل کردیم که معین شد که واکسن گرفته که یک دوزه یا که دوم دوزه به مثال خود آن مثلا اعتبار نداده بعد همون ایمونیزاسیا رو رفته است یا که یک دوزه گرفته یا که اینترول بین آن ویران کرده است یا که تماما واکسن نگرفته است که این سبب ها عین حال شده است که مثال بیماری پنهان شود یا که پرابلم باز در بین وی زیاد شود شاید بعد قبول وای اول مثلا اون بیماری در ارگانیسم وی پیدا شد یا اون بیماری که داشت خروج کرد بنابر همین هم وای وقتی که ما ایمونیزاسیا میگیریم وای ریاکشن نرمالی ارگانیسم ما چخیلی میگن تمپراتور یا که هر بالانس شوی حرارت و دیگر در ارگانیسم این خود در همون اینستروکشن که وای در اینستروکشن همون واکسن آورده شده است که همین چنین نشانه ها پیدا میشود این ریاکشن نرمالی ارگانیسم متاسفانه مردم این رو میبینن از گرفتن دوم وای دست میکشن باید با چنین عمل ها راه ندهند حتما از دوم ایمونیزاسیا روند به مرکز سلامت ایمونیزاسیا گیرند خود جمعیت و با من خود دکتر و خود جمعیت با که یوری خود را رسانند. سلامت باشید تشکر و در آخر پیش از خیر و خوش یک خوب پرسش افکار جامعه است اینجا مرحمت تماشا کنید پس برنامه رو جمع بس میکنیم. لباس گرم میپوشم ماسک میکنم خیلی همین ویروس ها احتیاط شدن در کار هوا گرم و خنک انجامای خاص میپوشیم همه وقت خودمون احتیاط میکنیم یا شاید تفسیر میتونم که انجامشون رو خاص کنم حالی هوا اکنون خنک میشه و ها یاش حالی نمیدونم انجامای خاص پشته خداشون احتیاط بکردم خواننده هم میگم که انجام درست پشت این کن وای کن احتیاط کن خودت اکنون احتیاط کردن ما همین که سر انجامای خاص پشته من لازم کار میکنیم مثال عرق میکنید کار کرده سگنده همه احتیاط شده شمال نزنه همه احتیاط شده اکنون بچه ها منه مثال بچه ها نیورتون های همه های هم سال و چک میگردد
مقصد که یک شبکه‌می درسته باند با نقد ماور اکو از اینکه یاشا و گاو زده نمیتونید چون گفته که خدا میدانم میگوید روزچاق میگه کسال میشد sonra ben doktora raftan da kor, hakik kumakaran da kor, liçini karan da kor, bakari buyursa. گرم میپوشم ماسک میپوشم برای وای نشدن کرونا ویروس نشدن برای شمال نخوردن برای چیزی بکن همین دیگه چه خودتان احتیاط میکنید؟ نقص احتیاط میکنم دی خودم کوچونه برونده انجامای غوث پوشته فصل زمستان با لباس های غوث پوشیده خودمان را احتیاط میکنیم خانه های گرم میکنیم سویت های نکشن اکن فرزند ها کدی نیوره ها که میشینیم بچه همین فصل زمستان برای کسل نشدن خودتان چه احتیاط میکنید؟ برای کسل نشدن؟ اخونه که خودتان چه احتیاط میکنید؟ زمستان با که خانم ها اچکی چایی میمونیم گرمی وای کده همه چی وای کده احتیاط کده وای میکنیم بچه وای انجامای غوث میپوشن انجامای غوث میپوشونیم وای میکنیم صندلی میکنیم روشن میکنیم هم وای میشه بچه ها وای میشه احتیاط میکنیم باید ماسک که دیگه دی ادمای ملی جماعت به قطیشتگی ننده ماسکتون باشد تون احتیاط کنید دهنی بینیتون بسته برای سلامتی نگاه داشتن همین قدر دولت غمخوری کرده از همه جا این واکسینه های آورده رایگان همه دسترس نموده همین برای خلقمون مهیا کرده است ما از این خدمت طبیبا بهره‌ور شویم و گرد و اطرافمون آدم‌ها سرایت نکنیم و واکسینه گفتگی ها خیلی که حالا ذکر کردن همین کسل سبکتر میگذارن اگر کسلشون نباشد بتون کسل نمیشن و یکی از اون نفرون اولین نفرانی که واکسن رو قبول کردید این خودی شما البته ما واکسینه هر دو نمودش قبول کردیم فاصلش نگاه داشته بسیار منفعتش دیده ایستادیم در بین جامعه میگردیم بسیار منفعت همین واکسینه دیده ایستادیم سلامت باشید تشکر خب امروز جامعه جهانی مرحله خیلی حساس رو از سر گذرانده ایستاده است که این امتحان جدی حیات و ممات رو میماند در این دوره پیش از همه هر یک انسان مسئول سلامتی خود و اطرافیانش است بخصوص در پیش فصل زمستان است و سرمای امساله رو هم با پاندمی کووید 19 مجبور هستیم که همه کس پسی سر نماییم اگر توصیه و پیشنهادهای امروزه رعایت شده عملی گردند پیشی روی همه گونه بیماری های موسمی و سرایتی از جمله کرونا ویروس هم تا قدر امکان گرفته خواهد شد باقی برای اشتراکتان در این برنامه سپاس تا برنامه دیگر در امان خدا باشید خیر